дар доираи дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомӣ Раҳмон вобаста ба сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар шаҳру ноҳияҳои водии Ҳисор баъди таъмиру таҷдиди асосӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. роҳбарати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурияи Тоҷикистон, раисони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Ҳисор иштирок намуда, кормандони мақомоти назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи Ҳисорро дар ҷодаи хизмати бошарафу пурмасъулият ба нафъи давлат, ватан ва халқи Тоҷикистон азму иродаи қавӣ ва барори кор орзу намуданд. ҳар як фарди хештаншиносу ватандори халқи тоҷик бевосита сарфароз аз он аст ки имрӯз дар фазои сулҳу субот, ҳамдигарфаҳмии миллӣ ва амалҳои шоистаи фарзандони бароманди ҳамин сарзамин ки бевосита ҷомеаро ба сӯи қуллаҳои музаффарият раҳнамун месозад, зиндагонӣ намуда истодааст. бевосита сиёсати сулҳуҷӯёна ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳар як фарди бо нангу номуси ватанро водор месозад ки дар партави ин ҳама ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат баҳри ободии ҳамин сарзамин саҳмгузор бошем. кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурияи Тоҷикистон суханҳои пешвои муаззами миллатро ҷиҳати бунёдкорию созандагӣ сармашқи кори худ намуда, баҳри дар амал татбиқ намудани он кӯшишу ғайрати хешро равона намуда истоданд. бояд гуфт ки бинои мазкур аз як ошиёна иборат буда, дар он 8 ҳуҷраи муосиру замонавӣ пурра бо ашёву лавозимоти зарурӣ, техникаву таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. ҳамчунин ҳуҷраҳои кории алоҳида барои қабули муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, бойгонӣ барои нигаҳдории ҳуҷҷатҳои электронӣ, ошхонаи хуштару замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. бино дорои 2 гузаргоҳи назоратӣ ва 2 адад камераҳои мушоҳидавии дохилӣ ва 4 адад камераҳои мушоҳидавии берунӣ мебошад. корҳои таъмиру азнавсозӣ дар бинои шӯъба бо ҷалби мутахассисону коршиносони варзида амалӣ карда шуда, зимни шиносоӣ ба сифати корҳои анҷомдодашуда баҳои баланд дода шуд.